салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. шарҳи даври нуҳуми чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якумро манзуратон мекунем. даври нуҳуми чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум яке аз серголтарин даври чемпионат аз оғози мавсим ба ҳисоб меравад. дар ягон бозии ин давр аз 4 гол кам зада нашудааст. дар бозии дастаҳои равшани зафаробод ва исфара дар умум 9 гол шуд. дар бозии ҳулбуку сароикамар 5 гол шуд. дар бозии моҳиру пахтакор 6 гол шуд ва бозиҳои дигар низ ҳамин хел. бозии дастаҳои динамо ва барқчӣ дар ин давр баргузор нашуданд ки сабабаш ҳоло ҳам иштироки беш аз 80% бозигарони дастаи динамо дар ҳайати мунтахаби то 19-солаҳои кишвар дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми миллатҳои араб 2021 мебошад. аксарияти дастаҳо аллакай 9 даври чемпионатро пушти сар карданд, аммо дастаҳое ки бояд дар ин ё он давр бо динамо вохӯрӣ мекарданд ҳоло аз ҳисоби ин бозиҳои захиравӣ доранд. аз ин рӯ ҷадвали чемпионати мазкур нобаробарӣ ва дарҳамбарҳамиҳои зиёдеро дар бар дорад. дар ин нашр фарохтар мегӯем, бо мо бошед. дастаи панчеро аз аввал муддаӣ барои чемпионӣ мегуфтанд, чун оғози мавсим барояшон бо барор оғоз ёфт. дар аввалин бозиашон дастаи сароикамарро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда буданд. бозии мавқуфшудаашон муқобили дастаи пахтакор низ бо барор анҷом ёфт ва дар аввали мавсим қатори топ дастаҳои ҷадвал роҳ мерафтанд. бахтиёр ҳакимов имсол воқеан бо тактикаву техникаи хос ба арсаи рақобатҳо ворид шуд. акнун гап сари ба мавқеъҳои поёнӣ рафтани даста меравад. ҳоло исми дастаи мазкур ҳатто дар қатори чоргонаи ҷадвал навишта нашудааст, ҳарчанд ба он наздикӣ доранд. сабаби аз чоргона берун рафтани даста ин ҳамон бозиҳои мушкил бо дастаҳои ба қавле сахттарини чемпионат аз ҷумла борегар Тадазу ҳосилоти Фархору чандтои дигар мебошад ки бо бохту мусовӣ дучорашон кард. акнун ки мушкилиҳо паси сар шуданд, инак дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ рақибони аз худ сустаро бо голҳои каму ғам аз хонаашон равон намекунанд. бозӣ муқобили дастаи Ваҳдат яке аз бозиҳои серголи давр не, балки худи дастаи панчер аст ки якбора ба задани 4 гол даст ёфтанд. тамошо мекунем. дар даври нуҳуми чемпионати лига якуми мамлакат дастаи панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони худ тими ваҳдати шаҳри Ваҳдатро қабул намуд. ҳисоб дар нахустин лаҳзаҳои қисмати аввал боз гардид. бозингари рақами 11 панчер ҳамлавар Маҳмадқулов Насим аз як партофти хуби ҳамдастааш моҳирона истифода намуда тӯбро дохили тури дарвозаи тими Ваҳдат намуд. бо ҳамин қисми аввал 1-0 ба анҷом расид. дар пайти дуюм бошад шогирдони Бахтиёр Ҳакимов бо задани 3 голи дигар даст ёфтанд. бозингари рақами 7 соҳибони майдон Суҳроб Ҳакимов ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон ворид шуд, дар дақиқаҳои 72 ва 76 бо задани гол мушарраф шуда дар номаш дублро номнавис кард. футболбози бо маҳорати тими панчер Ваҳобов Соҳиб ки ин бозингар ҳам чанди пеш ба майдон омад, маротибаи 4-ум тури дарвозаи дастаи меҳмонро рахна сохта бо ҳамин майдондории дастаҳои панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат бо натиҷаи 4-0 ба анҷом расид. дар даври нуҳуми чемпионат мо бо дастаи Ваҳдат дар майдони худ бозӣ кардем. дар бораи бозӣ чӣ гуфтанам? ба ҳамагон маълум аст ки чемпионат беҳад ҷолибу хуб гузаштааст. аз ҳар як даста ин мо интизорем ки бозии хуб нишон медиҳад. дигар дастаҳом хуб бозӣ кардааст, муқобили мо бад бозӣ кунанд, муқобили дигар даста хуб бозӣ мекунанд. барои ин ай дар қисми якум бозӣ дар дасти мо буд, лекин ҳолати голзанӣ бисёр буд, бачаҳо гол назаданд, маълум буд. хайр дар қисми дуюм мо тағйирот илова кардем, бозингарои аз илова даромаданд, ҳалли бозиро дигар карданд, ғолиб карданд, табрик мекунам ҳамашона. дар ҷадвал ҳар дафъе ки ғалаба мекунӣ мавқеъ хуб мешавад, вақти бохтӣ ё ки мусовӣ кардӣ мавқеъ на он қадар хуб мешавад. барои ин ғолиб омадем, хеле мавқеъ хубтар шуд. ҳолати ҷисмонии бозингаро мо бад набуд, хуб буд, хеле хуб буд. бозӣ дар ду қисм дар дасти мо буд. фақат як чӣ гуфтам ки ҳаво камтар гарм буд, ҳамин ҳисоб камтар танқисӣ буд, бачаҳо нороҳатӣ буданд, лекин бозӣ айсо ҷисмонӣ хуб буданд бачаҳо. бозии ояндаи мо бо дастаи Фархор дар ноҳияи Фархор аст. ҳаракат мекунем, ғолиб оем, тайёрӣ хуб мебинем, барое ки Фархор яке аз пешқадамтарин дастаи лига якум мебошад. барои ин тайёрӣ хуб дидан дар кор аст.
бозигарони дастаи ҳулбук дар ин даври бозиҳо ба ҳариф умуман имконият надоданд ки ба дарвозаашон ҳадди ақал як гол зананд. ҳамин тавр яке аз дастаҳои торуморшудаи чемпионат дар ин даври бозиҳо ҳарифи дастаи ҳулбуки восе дастаи саройкамари 5 мебошад. ҳулбук ҳоло бо як бозии зиёд аз регару ҳосилот мавқеи дуюми ҷадвалро ишғол кардааст. агар бозии мавқуфшудаи ҳосилот аз даври ҳаштум бар муқобили динамо ба ғалабаи дастаи фархорӣ ба анҷом расад, пас марҳилаи дар хонаи ду боқӣ монданҳои ҳулбук ҳам тамом мешавад. ин аст ки ҳулбук дар бозиҳои минбаъдааш ба шикаст рӯбарӯ шудан як тараф ҳатто кам гол заданӣ нест, чунки мусовӣ бо пахтакори ҷаббор расулов дар даври қаблӣ андак нақшаҳои қаноат латифовро вайрон кард. агар ҳамун бозӣ ҳам ғалаба мекарданд, пас пойгаи қаҳрамонӣ барои ҷои якуми ҷадвал ҳаққу ҳалоли регару ҳулбук буд. ҳоло бошад аз ҳулбук дида дастаи ҳосилот аз рӯи мавқеъ ва холи зиёд доштан имконияти бештар дорад. ҳарчанд ҳоло беш аз 13 даври чемпионат боқӣ мондааст. аз ин рӯ дастаро мебояд мавсими оянда дар лигаи олӣ бозӣ кардан дигар ҳеҷ мусовиву шикастро набинанд. чӣ гуна гуфтем, қурбонии навбатии даври нуҳуми чемпионат дар муқобили ҳулбук ин дастаи саройкамари 5 буд ки яке аз бозиҳои серголи чемпионат ба ҳисоб мерафт. дастаи ҳулбуки ноҳияи восе низ дар даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе ба номи Теша Исмоилов бо дастаи саройкамари ноҳияи 5 андари майдони рақобат шуданд. маврид ба зикр аст ки дастаи ҳулбук аллакай аз дақиқаҳои аввали бозӣ бартариро ба даст гирифта дар қисмати аввали бозӣ ба задани 2 гол даст ёфтанд. голҳои дастаи соҳибони майдонро дар дақиқаи дуюми бозӣ Гурез Аслонов ва дар дақиқаи 45-уми бозӣ бошад Зарҳалшо Акрамов ба самар расониданд. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расид. дастаи ҳулбук дар нимаи дуюми бозӣ низ бештар дар хатти ҳамла қарор дошт. ҳамин буд ки дар дақиқаи 75-уми бозӣ меҳмонон ба қоидавайронкунӣ роҳ доданд ва нимҳимоятгари дастаи ҳулбук Шараф Саидов аз масофаи дур бо зарбаи ҷаримавӣ тӯбро моҳирона ба дарвозаи меҳмонон ворид карда ҳисоби бозиро 3-0 намуд. дар дақиқаҳои 80-уми бозӣ бошад меҳмонон дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ дода ҳамлавари дастаи ҳулбукро аз пой афтониданд ки дар ин ҳолат довари марказӣ бе дудилагӣ зарбаи пеналти таъин намуд. зарбаи мазкурро сарбони даста Самариддин Расулов бехато иҷро намуда шумораи голҳои дастаи худро ба 4 адад расонид. дар дақиқаи 88-уми бозӣ бошад боз ҳам сарбони дастаи ҳулбук Самариддин Расулов аз канори рости майдон ҳамлаи навбатии дастаашро созмон дода тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ҳаво дод ки дар ин ҳолат нимҳимоятгари дигари дастаи ҳулбук Абдухолиқ Алимов голи панҷуми дастаи худро дар ин бозӣ вориди дарвозаи рақиб намуд. ҳамин тариқ дастаи ҳулбук ғалабаи бузурги худро бо ҳисоби 5-0 дар даври нуҳуми лигаи якум ба қайд гирифта баъди касби 20 имтиёз ба зинаи дуюми ҷадвали мусобиқа баромад. дар ин бозӣ аллакай мо нақшаҳои худро дар тамринҳо ба амал оварда будем ва мо мехостем албатта баҳри ғалаба дар ин бозӣ кунем ва мо гарчанде ки ҳайати дуюми бозингароро ба майдон ворид сохтем ва баъди дақиқаи гӯем 30 ба майдон ворид шудани Зайнулло Абдуллоев ва Зарҳалшо Акрамов боиси он гардид ки якбора баъди ки ҳисоб 1-0 шуд оварда то охири бозӣ бар 5-0 ба охир расид. ин як тактикаи хуби мо буд ки мо онро дар тамринҳо аллакай тайёр карда будем ва ман борҳо таъкид мекардам ки аз бозӣ то бозӣ мо ҷиддитар бояд муносибат кунем, чунки мо ба дастаи Барқ вақте ки гӯем дуран кардем бозиро ва аллакай бисёриҳо пеш аз бозӣ хурсандӣ мекарданд. ин албатта хатогии мо буд ва баъди он ки мо 3 холро аз дастаи пахтакори Ҷабборрасул гирифтем, мо тавонистем ки дар ин бозӣ бо ҳисоби 5-0 ғолиб оем. саҳифаи расмии дастаи ҳосилоти фархор дар фейсбук чанд рӯз пеш аз бозиҳои даври нуҳум аз дастгирии мухлисони дастаашон дар муқобили дастаи беҳтарини чемпионат Регар Тадас даъват карда буданд. онҳо менавиштанд ки ду дастаи беҳтарини лигаи якум бо ҳам дидор анҷом медиҳанд. баъдан пас аз оне ки бозиҳои давр баргузор шуданд, ҳамин саҳифа хабари шояд шумтаринеро барои ҳаводоронаш расонаӣ кард. онҳо навиштанд ки дастаи ҳосилот дар муқобили дастаи Регар Тадас бо ҳисоби калон ба шикаст рӯбарӯ шуд. дастаи шаҳри Турсунзода дар ин дидор ҳарифи қавитарини худ ҳосилотро бо ҳисоби 4-0 мағлуб кард. бозиҳои дигари даври нуҳум бошад ба тариқи зайл хотима ёфтанд. равшани Зафаробод ба дарвозаи Исфара 8 голи беҷавоб ворид сохт. моҳири ёвон бошад дар хонаи худ аз дастаи Пахтакор бо ҳисоби 5-1 шикаст хӯрд. бозии дастаҳои Динамо ва Барқчӣ бо сабабҳои маълум баргузор нагардид.
ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум ин навбат бо бозиҳои баргузор нашуда пурра нест. яъне аксарияти дастаҳо то ҳол 9 даврро ба пуррагӣ бозӣ накардаанд ва ин ба худ сабабҳои маълум дорад. иштирок надоштани дастаи динамо дар чанд даври охир боис ба он гашт ки баъзе дастаҳо нисбат ба дигарон бозии камтар дошта бошанд, вале ин масъалаи ҷиддӣ нест. шояд баъди баргашти футболбозони дастаи душанбегӣ дар вақтҳои муайян бозиҳо баргузор карда шавад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвал. дастаи регар силсилаи бебохтҳои худро ҳамоно идома медиҳад ва онҳо то ин ҷониб 8 бозӣ баргузор карданд ва дар 7 он пирӯзу танҳо як мусовӣ доранд ки чунин натиҷа шароит фароҳам овард ки дастаи мазкур бо 22 хол лидерии ҷадвалро бар зиммаи худ бигирад. дар ин баробар дастаи регар то ҳол ягон маротиба ба шикаст рӯбарӯ нашудааст. ҳулбук бошад бо натиҷаҳои на он қадар хуби 2 даври қаблӣ ҳамоно дар мавқеи дуюми ҷадвал қарор дорад. онҳо 2 мусовӣ ва 1 бохт доранду дар дигар рақобатҳо пирӯзии кул ба даст овардаанд. рақиби ҷадвалии дастаи ҳулбук ҳосилоти фархор ба ҳисоб меравад ки бо 1 бозии кам бо шумораи умумии 18 хол дар мавқеи сеюм меистанд ва чӣ хеле ишора кардем онҳо нисбат ба ҳулбук имконияти бештар барои ишғоли мавқеи дуюмро доранд. агар бозии захиравиро зананд пас бо 3 имтиёз ҷои ҳулбугро мегиранд. равшани зафаробод дар ҷои худ аст ва ғалабаи охиринашон имконият дод то даври дигар дар ҷои чорум боқӣ бимонанд. панҷшер, динамо, балхчӣ, пахтакор баъди чоргона ҳамчун дастаҳои миёнаҳол ҷойгиранд ва аз миёни онҳо танҳо сароикамари 5 дар ҳолати на он қадар хуб аст, чун бо 5 холи ба даст оварда танҳо 1 зина боло аз дастаҳои аутсайдер қарор дорад. моҳир бо 3 хол ва исфара бидуни хол хонаҳои охирини ҷадвалро маскан карданд. даври баъдии чемпионат барои мо бозиҳои аҷиберо нишон хоҳад дод. аз ҷумла бозии дастаҳои панҷшери ҷалолиддини балхӣ ва ҳосилоти фархор яке аз бозиҳои ҷаззоб ва сермухлис мешавад, чун ҳосилот барои мавқеи ҳулбугро гирифтан роҳҳои беҳтарро истифода мебарад ва панҷшер бошад ҳоло барои ба чоргона роҳ ёфтан кӯшиш дорад. ҳулбуки восеъ ба шаҳри исфара меравад ва агар то охири ҳафта ҳайати дастаи динамо мукаммал нашавад пас бозии ин даври дастаи мазкур низ ба таъхир гузошта мешавад. равшани зафаробод ба шаҳри ваҳдат меояд ва ӯ дастаи фаворит новобаста аз бозии сафарӣ хоҳад буд. ду дастаи ҳамсоя балхчии ҳисор ва регар тадаст дар майдони марказии шаҳри ҳисор дидор анҷом медиҳанд. дар ин бозӣ муддаӣ маълум аст. сароикамар бошад бо бохт аз дастаи моҳир ба хонаи аутсайдерон меравад ва моҳир ҷои сароикамарро мегирад. ин бозӣ дар ноҳияи 5 баргузор хоҳад шуд. далер шарипов аз дастаи пахтакор ба шумораи голҳояш дар бозии охир 2 голи дигар зам намуд ва ҳамоно лидерии рӯйхати нишонзанҳои чемпионатро бар зимма дорад. ҳоло дар ҳисоби далер 10 гол сабти ном шудааст ва баъди ӯ бо 7 гол футболбози дастаи регар шавқати ҳутам меистад. зарҳалшо акрамов, гурез аслонов, зиёиддин фузайлов, бахтиёр зарипов 5 голӣ доранд ва чанд ҳам футболбози дигар ба 4 голиву камтар аз он даст ёфтанд. ин шаҳри даври 9 чемпионат буд. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.